ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаутиҷӣ қарор доред. хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, муҳаммад наимов бояд дар турнири навбатии Titan FC 73 ки рӯзи 17 декабр баргузор мегардад баромад мекард, аммо рақиби дуюми ӯ низ Деметри Миллер аз ин муҳориба бо сабабҳои номаълум даст кашид. Дар ин бора муҳаммад наимов дар саҳифаи расмии инстаграми худ хабар дод: рақиби дуюми ман низ бо сабабҳои номаълум мисли Азизбек Сатибалдиев аз муҳориба даст кашид. Мутаассифона набарди ман дар турнири Titan FC 73 баргузор намегардад. Албатта баргузор нагардидани ҷанг ба ҳар варзишгар таъсири манфии худро мерасонад, зеро ҳар варзишгар барои ҷанги навбатии худ омодагӣ мебинад. Хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. Ба шабакаи мо обуна шавед, лайку зангулачаро барои видеоролики навбатӣ фаромӯш накунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолиб ба мо якум шуда пешкаш мекунем. Бо шабакаи Нокаут тиҷӣ бошед. То видеоролики навбатӣ, хайр.